Ростай меган РВП ВНЖ ва паспортдорорам гардондан аз аэропорт аз Тоҷикистон омадагиҳора. Бале? Аэропорти Россияда нигоҳ мекунанд, ты буди Россияда, учен яки ты документ надошта будӣ. Барои ми озимутро депортация мекунем. Нафарҳое ки ҳуҷҷат дорен, шумо беташвиш, фарқият надора мерен як ҳафта меистен мебиен ё ки дар як моҳ 2-3 бор мерен мебиен, шумо рафта омада метонен. Уҷадани пурсипоз кунанд, то шуморо пурсипоз мекунанд, уже самолёт мерава мебара, магарам айдами самолёт будем. Назар ба пештарара, қисми зиёда патент наодестиянд. Чӣ хеле ки дар аэропортҳо бигем ба сабабҳои хурд гардондестиянд, патентам ҳамин гуна. Мо бедокумент гаштесем, яки мехоҳем Тоҷикистон бирем. Вазъиятҳо чӣ хелиянд аэропорта? Моро депортация мекунанд ёки чӣ мешава вообще? Дар масъалаи алиш кардани права дигар маълумот наодем, бародар. Мераванд патенткунӣ, акай ки уже патент мекунанд, патенткунӣ мешаванд, уҷада нигоҳ мекунанд, мегӯянд, ты ина документ надоштай. Мо через Беларусия даромадагием ба Россия. Ба ҳамин паспорт рафта метонем. Салом дӯстони азиз, салом подписчикои канали Акай Абдулло, ба шумо ҳастам ман Сабрина. Раҳмати калон ки шумо лайк мемонед, комментарий наз менависед, мо бисёр миннатдорем. Продолжать кунед лайк монира ки видеомон паҳн шавад. Дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам камтар дар бораи саволотон гап занам, ба саволотон ҷавоб бидам. Саволое ки шумо менависен таги комментариёда ёки занг мезанен мепурсен. Хай кам-кам ҷавоб медам, если что, чизеро ки нафаҳмем, Акай Абдулло шумода мефаҳмонад подробно. Ина михел, бо нагуфтан намона, касоне ки фаҳмиданӣ бошад нархҳои билети ҳавопаймо, заказ карданӣ бошад билет, марҳамат дар рақамҳои болои экран бинависед, шумода подробно ҳамаи нархҳоро мегам. Ина михел, дӯстони азиз, бисёри шумо бо мепурсанд, Сабрина, ина Россияда кинай документ кардан, мо бедокумент гаштесем, яки мехоҳем Тоҷикистон бирем. Вазъиятҳо чӣ хелиянд аэропорта? Моро депортация мекунанд ёки чӣ мешава вообще? Рости гап, вазъиятҳо ҳар хеланд. Дар ин савол ҷавоби аник нестай. Барои ки ҳастанд одамое ки спокойно границаро мегзаранд, ҳичашон намегӯянд, депортацияшон намекунанд. Неки ҳастанд одамое ки депортацияшон мекунанд, точно так же документ надоранд. Ҳастанд одамое ки границаро мегзаранд, Тоҷикистонда месанд, акай ки меоянд Россия, уже аэропорти Россияда нигоҳ мекунанд, ты буди Россияда, учен яки ты документ надошта будӣ. Барои ми озимутро депортация мекунем. Ёки ҳастанд одамое ки спокойно дуюм бор пропускатшон мекунанд Россияда, хурсанд, мераванд патенткунӣ, акай ки уже патент мекунанд, патенткунӣ мешаванд, уҷада нигоҳ мекунанд, мегӯянд, ты ина документ надоштай. Короче, есть много случаев, ки риск калонай, да, ки шуморо депортация метавонанд кардан. Барои ми рисковать накунед, дӯстони азиз. Лучше шумо законопослушный гражданин бошен и документ кунед, да, документ кунед даро, зато со спокойной душой баъд ҳамаи коротонро мекунед, да. Депортациятон намекунанд. Вот. Обязательно бо соблюдат кунед миграционный закон. Кай ки Тоҷикистон рафтен, ай Россия Тоҷикистонда 90 рӯз бестен, 3 моҳ баъд биёен. Кай ки местен Тоҷикистонда омаданӣ бошен бо Россия, проверка кунед аввал документотуна. Ҳастанд ҷое ки проверка мекунанд документотуна, проверка кунед бо депортациятон накарда бошанд. Барои ки ҳастанд одамое ки дарак надоранд депортация кардан одаморо, да? Вот. Проверка кунед документотон 100% боша соз, баъд биёен Россия. Потому что ҳастанд одамое ки, например, проверять накардан документошона, сразу билет заказ кардан, баъд кай ки уже омадан, там уже метавонанд обратно бигардонандшон Тоҷикистон. И все, и деньги потрачены, да, например. Наоборот, меоянд пул зарабатывать кунед, наоборот, пулошон месузанд, да? Барои ми лучше проверять кунед заранее. Вот. Бо мепурсанд, агар мо бигем ки документомона гум кардем, справка бикунем возвращение на родину, так можно? Шумо справка мекунед только когда действительно шумо документотона гум кардем, да? Вот.
агар документатон гум накарден, агар шумо просто так справкаро гирифтен, лучше шумо паспортотон бигирен, там уже договориться мекунен. Барои ки если, например, шумо документотон на самом деле гум накарден, шуморо бисёр пурсипоз мекунанд, шуморо ғам метан, шуморо метавонанд отдел бибаранд, уҷадани пурсипоз кунанд, то шуморо пурсипоз мекунанд, уже самолёт мерава мебара, магарам айдами самолёт будавен. Ина Михаил Достойный здесь. Короче, документатон бигирен, если что, там договоритесь, да, на месте уже. Вот. Бо шумода справка метан, агар ки, например, шумо Россияда фарзанддор шиден. Фарзандтон шаҳодатномаи свидетельство о рождении российский дора, некий загранпаспорт надора. Вот в этом случае кутавтонда справка о возвращении на родину мекунанд, уже границара методен пересекать кардан. Вот. Чидар корай барой получение свидетельства о возвращении... чидар корай барой получение справка о возвращении на родину. Барой кудака. Дар корай шаҳодатномааш и дар корай паспортои отаву очаш. Вот. Киҷода получат мекунем. Хай дар рақамои болои экран бинависен, шумода подробно мефаҳмонанд. Киҷода получат мекунем, подробно мефаҳмонанд чӣ бо дар корай. Ма просто поверхностно мегум, да? Вот. Ина Михаил Достойный азиз, бо агар савол дошта бошен, марҳамат комментариёда саволотона бинависен ёки занг занен, подробно шумода ҳама саволора мефаҳмонанд, ҷавоб метан. Ина Михаил, обязательно лайк бимонен, бо комментариёи нағз бинависен, бо ногуфта набоша. Мани канал дорам дар YouTube. Номи каналам Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург. Обуна шавен, канали маданӣ. Вот, лайк бимонен. Ина Михаил Достойный азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошен, бо мо бошен. Хайр. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир ва ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт видеоҳомона тамошо мекунед, иншааллоҳ ки хубен ҳама. бигем ки дар ин видео саволҳое ки дар видеоҳои пеш менавистем интихоб кардем ҳамоиша ки ба мардум зиёдтар дар корай то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва аниқ кардем ба шумо маълумот мерасонем. дар аввал бигем Сабрина барои нафарҳои беҳуҷҷат ва нафарҳое ки возврашени народина гирифтаниянд маълумот дод. Умедворам ки фаҳмонда тунистагие ва фаҳмидагиен. хоб, мехонем комментариёра, ногуфта намона лайк ва подписатсара биҷиқен барои пешравии канали мо, барои паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешавад. нафарҳои дар билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре дар кор мешавад, номерҳои мондагида муроҷиат карда ва ба дили пур харидорӣ карда метонем. хоб, мехонем. Абдулло бародар, вазъияти патентсупорӣ ва патентгирӣ чӣ гунаи айни замон? мардуме ки патент супоридестиянд, гирифтестиянд, вале вазъият назар ба пештарара қисми зиёда патент наодестиянд. чӣ хеле ки дар аэропортҳо бигем ба сабабҳои хурд гардондестиянд, патентам ҳамин гуна буд. ҳолате ки нафарҳое ки пеш чандин бор граница рафта омадагӣ буданд, патента супориданд, шумо пеш ҳуҷҷат накардем гуфта патент наоданд. ё ки дар Россия буданд, бигем ҳуҷҷат накардан граница гузаштанд. бояд ки ба қонуни Россия дар ҳолати ҳуҷҷат надоштан барои 90 рӯз бестем ва баъдан бибинем ку дар ин ҳолат патент наоданд. ва мушкили зиёд ки дар комментария ҳам менависанд, телефон мекунанд, масъалаи экзаменаш, экзаменда ғалтондестиянд. пеш ҳамин хел буд. ҳатто моро ҳам гуфта будем ки нафарҳоеда ки барои экзамени патент дар кор мешавад Москвада, бигем бародарҳои тоҷик мо буданд ки бо ёрдам мекарданд, сертификати экзамен барои патента мегирифтем, мерафтем, месупордем бе ташвиш. айни замон бигем МФМС Сахрова ҳам экзамена ай ҷои худша қабул кардестай ва ҳам бигем ғалтондестай. ҳатто нафарҳое буданд ки 4 бор 5 бор супориданд ва баъдан гузаштанд. ва баъдан ки нафарҳое ки ай дигар ҷо сертификати экзамени патента мегиранд, меоранд дар ФМС Сахрова месупоранд, ҳам патент наметиҳанд, ҳам бо 1 сол патентгирира манъ мекунанд. барои ҳамин хубтараш дар ФМС Сахрова худаш да супорен. ва нафарҳое ки мегӯянд ки мо дорем 1 моҳуш мондагӣ, 5 моҳуш мондагӣ ба ҳавайс супорида мешавад, тамом нашида боша, ҳавайқати супорида мешавад. хоб,
мо ҳуҷҷат дорем ба Тоҷикистон равем, морам бояд 3 моҳ баъд биёем. Не, мо дар чандин видео шид бигем ҳамин гапа мегем ки нафарҳое ки ба Тоҷикистон мерем бояд ки 3 моҳ бестен, нафарҳои беҳуҷҷата дар назар дорем ки вақте ба Россия омаден ҳуҷҷат накарден, аз ҷиҳати қонун шумо бояд бароен 3 моҳ бестен, ҳуҷҷатҳотонро тафтиш кунед, депортатсия видварӣ надорен, баъдан билет бигирен биёен. А нафарҳое ки ҳуҷҷат дорен, шумо беташвиш, фарқият надорад мерен 1 ҳафта меистен мебиёен ё ки дар 1 моҳ 2-3 бор мерен мебиёен, шумо рафта омада метонед. хоб ростае меган РВП, ВНЖ ва паспортдорорам гардондан аз аэропорт аз Тоҷикистон омадагиҳоро. Бале, чӣ хеле ки дар чандин наворҳо гуфтем. хоб мебароянд ба РВП ё ки вид на жительство ай 6 моҳ зиёд меистанд ки аннулировать мешавад, ё ки уведомления намекунанд, ё ки шаҳрвандии дутарафа доштагиёро ёрам бигем манъ мекунанд, дар аэропорт тафтиш мекунанд. Ай телефоншон ягон камбудӣ меёбанд, мегардонанд. ҳатто буд ҳолате ки дар ҳамин аэропорт омадед ва вид на жительство вақти мебиёя, ман вид на жительство дорум гуфта мара барвақттар ҷавоб тиҳем, баландравӣ ки мекунанд, вид на жительстворо дар пеш медаронанд, мегардонанд, депортатсия якумраш мекунанд. барои ҳамун дар ҳолате ки омаданӣ ҳаракат кунем, вақти зиёдам ки манъ кунанд, баландравӣ накунем, сабр кунед, тоқат кунед, ба муомила гап занед, иншааллоҳ ки ҷавоб метиҳанд. ҳамин саволро ҷавоб меёдем беҳтарин мешид. Мо через Беларусия даромадагием ба Россия, ба ҳамин паспорт рафта метонем? Бале, рафта метонем. Дина бигем 2 нафара рӯй кардем ва пешакӣ муроҷиат кунед, дар дарун ҳам бигем бо шиносҳо ҳастанд, иншааллоҳ ҳаракат мекунем то ки иҷозатиам ба ҳамин паспортҳо бароем. вале ҳама хубтараш бо вазурашем народинаи. дар масъалаи алиш кардани права дигар маълумот наодем бародар. Бале, мо бигем ки видеоҳои пешда гуфтем ки қонуни нав ба имзо расидагӣ 1 апрел ба кор медорад ки нафарҳои вид на жительство ва шаҳрвандии дутарафа доранд, праваи тоҷикӣ доранд, аз 1 апрели 2024 метавонанд бе практика, бе экзамен правои тоҷикишона ба российскӣ алиш кунанд. Бале, 1 апрел шид. Худман гуфта будам ки худман алиш мекунам ва пурра шумода маълумот мерасонам. ва бигем якбора наворҳо дар интернет баромад ки чандин нафарҳоро дар вайни учёт мондан, баъзе ҷойҳода ҳатто нафарҳое ки вид на жительство доранд дар вайни учёт мондан. Сабр кардем, бигем хато накунем, 15 рӯз пеш алиш кардам. Чӣ дар кор шид? Аввалан духтур мегзарен, ай любой духтурхонаи наздикитон ё ки поликлиника бигем, ба категория духтур мегзарен, вале нарколог ва психологаш бояд ки по адресу регистратсия бигзарен. рафтем, вайшам гузаштем, варақа тайёр шид, праваи тоҷикиро перевод кардем ва госпоштина супурдем. вале рафтем, якчандин маротиба қабул накарданд ба ҳар баҳона ки то праваи тоҷикии шумо фалшивиай, то баъди 1 апрел ма ба ватан рафта омада будам ки бояд ки намебаромадӣ, намедаромадӣ гуфта, баъдан бигем шиносхати супурдем ки на дар вайни учёт мондан, на ягон камбудӣ кардан, муддати 15 минута алиш кардан, доданд ки бе ягон ташвиш гирифтем.